яке мегӯяд Тологон Андашев ӯро дар ҳаҷми 1 миллиону 450 ҳазор рубл, дигаре 2 миллиону 600 ҳазор рубл фиреб кардааст. Инҳо дар Москав чун ронандаи таксӣ кор мекарданд. мегӯянд бо миёнаравии ҳамватанашон Тологон Андашев мошинро бо пули қарз харида фиреб хӯрданд. Тологон Андашев тиҷорати худро дорад, вале барои ман ӯ соҳибкор нест. ӯ як қалобу фиребгар аст. мо пули мошинро пурра пардохт кардем, ҳатто пеш аз муҳлат додем. 5-6 моҳ пеш буд. ман танҳо нестам, шумораи мо зиёд аст ва дар байни мо занҳо ва мардони танҳоам ҳастанд. муҳоҷирон мегӯянд Тологон Андашев ба воситаи таксопарки худаш бо номи 777 регион дар бонкҳои Русия қарз фароҳам мекард. ногаҳон баъди моҳи сентябр мусодираи мошинҳо шурӯъ шуд. мошинамро шом гузошта хона рафтам, сар мехезам, мошин нест. дар гурӯҳи 777 регион мардум навиштанд, ки мошинҳои онҳоро ҳам мусодира кардаанд. мошини маро ҳам бонк гирифта будааст. ман ҳам аз ӯ бо қарз хундаи Соларис харидам. 3 сол 50 000 рубли қарзро мураттаб пардохт кардам. чӣ қадар нерву вақту саломатиам сарф шуд, вале қарзро пардохтам. дар натиҷа бе ҳеҷ чиз мондам. ронандаҳо мегӯянд шумори фиреб хӯрдаҳо аз дасти Андашев аз 100 нафар зиёд аст. онҳо мегӯянд, ки баъди ҳар пули пардохт шуда имзои худи Андашевро мегирифтанд. хабарнигорони Мигрант Медиа тавонистанд худи ӯро пайдо кунанд. вай гуфт варшикаста шудааст. пулро пардохт накардаанд намегӯям, вале мо пулро ба бонк медодем. мо каме кор кардем, вале кори мо барор накард. ман ҳам шикаст хӯрдам ва бонк мошинҳоро гирифт. ман мушкили ронандаҳоро дарк мекунам, чунки аз пушти мошин онҳо нон меёфтанд. худи ман ҳам хеле сахт варшикаста шудам. мардум як мошини аз даст доданд, вале ман беш аз 100 мошинро, чунки ҳамаи дороиамро ба ин тиҷорат сарф кардаму акнун ҳатто пули иҷораи хонаро дода наметавонам. Андашев гуфт зидди бонк ба додгоҳ шикоят карда бозгардони мошинҳоро талаб дорад. моҷаро аз он сар шуд, ки 15 мошинро ба Қирғизистон интиқол доданд, дар ҳоле ки чунин ҳақро надоштанд. вақте 10 мошин берун шуд, дар системаи бонкӣ сигнали сурх ба кор даромад ва бонк ҳамаи мошинҳоро гирифт. дар бонк ба ман гуфтанд, ки интиқоли дастаҷамъонаи мошинҳо ба хориҷа сабаби чунин қарори бонк шуд. бархе нафароне ки дар интиқоли мошин ба Қирғизистон гунаҳгор мешаванд, мавқеи дигар доранд. маро ба Қирғизистон худи Тологон фиристод. вай гуфт, ки зудтар бо мошинат бирав. гуфт тамоми чипҳои дохили мошинро хомӯш кун. ман сабти гапҳои ӯро дорам. ҳоло Тологон ба дигар одамон эътимоднома дода мехоҳад тавассути додгоҳ мошинро аз дастам гирад. ман 2 сол кор карда бо оилаам ин қарзро пардохт кардаам. ронандаҳои фиребхӯрда ба полис ва сафорати Қирғизистон дар Русия муроҷиат карданд. ба гуфтаи онҳо феълан ҳеҷ натиҷае нест ва акнун мехоҳанд ба раҳбарияти Қирғизистон муроҷиат кунанд ва мошинҳои бо пули ҳалол харидаашонро баргардонанд.